дар ҷаласа намояндагони риёсати кор бо мақомоти идоракунии маҳаллии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазоратҳои адлия, молия, фарҳанг, кишоварзӣ, саноат ва технологияҳои нав, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, Бонки миллии Тоҷикистон, агентиҳои хизмати давлатӣ ва омор, кумитаҳои ҳифзи муҳити зист, рушди сайёҳӣ, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои Рӯдакӣ, Варзоб, Шаҳринав, Ҳисор ва Турсунзода иштирок доштанд. дар ҷаласаи мазкур асосан аз рӯи масъалаҳои таҳлили рафти татбиқшавии барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Турсунзода барои солҳои 2020-2025 ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар, аз ҷумла таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва табдил ба кишвари транзитӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, самратикунонӣ бо суръати кишвар ва вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ва дар ин замина муҳайё намудани шароити кору зиндагии шоиста барои сокинони шаҳр нигаронида мешавад. ҳадафи асосии барномаи мазкур таъмин намудани рушди устувори соҳаҳои воқеии иқтисодиёт дар асоси коркарди саноатӣ ва истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ, беҳтар намудани хизматрасониҳои иҷтимоӣ ва сифати зиндагии аҳолӣ мебошад. барнома ҳамчун ҳуҷҷати асосӣ, самтҳои афзалиятнок ва сиёсати ояндаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳрро барои давраи миёнамуҳлат муайян менамояд ва барои ноил шудан ба рушди устувори иқтисодӣ, дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои муосири иҷтимоӣ, рифоҳӣ, инфраструктураи замонавӣ, шароити шоистаи зиндагӣ аз лиҳози экологӣ мутобиқ мусоидат намуда барои баланд гаштани сатҳу сифати зиндагии аҳолии шаҳр замина хоҳад гузошт. раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Қосим Роҳбар рӯзномаи ҷаласаро шарҳ дода, аз рӯи масъалаи якум, таҳлили рафти барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Турсунзода, аз рӯи лавҳаи электронӣ ҳозиринро аз рафти амалишавии барнома шинос кард. дар таҳлил тамоми соҳаҳои хоҷагидории шаҳри Турсунзода мавриди баррасӣ қарор гирифта, камбудиҳои вобаста ба иҷрои барнома ошкоро ба диққати иштирокчиён расонида шуд. дар рафти муҳокима сабабҳои иҷро нашудани баъзе лоиҳаҳои барнома аз масъулини соҳаҳо пурсида шуд. ҳамчунин ба масъулин пешниҳод карда шуд, ки ҷиҳати рушди минтақа оид ба истифодаи технологияи пешқадам, бахши манзилию коммуналӣ дар маҳал, ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар бораи татбиқи мақсад ва вазифаҳои стратегии рушди маҳал, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ, таҳия намудани тавсияҳо ҷиҳати фаъолгардонии меъёри иқтисодии минтақаҳо, ҷалби дороиҳо ва захираҳои мавҷуда тадбирҳои зарури андешанд. баъд аз маърузаи таҳлилӣ, раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Қосим Роҳбар дигар иштирокчиёни ҷаласа низ андешаҳои худро дар татбиқи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Турсунзода барои солҳои 2020-2025 изҳор намуданд. ҳамчунин оид ба иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба самтҳои гуногун ва камбудиҳои ҷойдошта ба масъулини сохторҳои марбута маслиҳатҳои муфид дода шуд. дар хотимаи ҷаласа раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд ва муҳайё кардани шароит ҷиҳати баргузор намудани ҷаласаи сайёр ба роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва фаъолони он изҳори сипос намуд.